ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. Ман рӯзҳои охир дар фейсбуку инстаграм, ютуб оиди Бурак Раҳими Ғармӣ ва Диловар Сафаров суханҳои бад ва хуб хеле шунидам ва хондам. Бурак Аздемир, як ҷавони турки 26-сола, дар муддати кӯтоҳ касби падару модари худро омӯхта ба қуллаҳои баланд расид. Барои аз худ кардан хеле омӯхт, ба мардум пешниҳод кард тариқи интернет ва бинед ки ҷавони корчалон хоксор ва пулдор шуд. Бо ин қадар дороияш ва ресторанҳои зиёде дар Истанбул ва хориҷи кишвар, соҳиб буданаш шахси беҳтарин, хоксор ва ба шахсони камбизоат ва майёбон доимо дасти ёрӣ дароз мекунад. Раҳими Ғармӣ тоҷикбачаи худамон, соҳибкори муваффақ ва ба назар шахси беҳтарин. Ӯ низ ин қадар дороиро бо роҳи осон дарёфт накардааст. Албатта бо нокомиҳо, мушкилиҳо. Ба ҳамагон маълум аст, ки дар Россия пул ёфтан кори осон не. Чандин нафарон аз пушти ӯ соҳиби кор шуданд. Чандин нафарон шифо ёфтанд, ки кори ҳар як нафар нест. Дар ҷамъият хеле корҳои муфидро ба анҷом мерасонад. Роҳҳо месозад, хонаҳо месозад, ба шахсони маъюб кӯмак мекунад. Аз чунин шахсон миллати тоҷик бояд фахр кунад. Савуми Диловар Сафаров. Диловар Сафаров бошад обрӯи худро дар суханронии шевою гуфтори хуб ва пиндори нек пайдо кардааст. гуфтаҳои ӯ дар дилу дидаи мардум ҷо гирифтанд. гуноҳи ин се нафар ҳамин ки ресторанеро бо номи Бурак муаррифӣ карданд ва бештар аз гарон будани он мардум шикоят карданд. ҳеҷ касро маҷбур карда намешавад, ки ба он ресторан раванду ва нархҳои гаронбаҳо харида хӯрок хӯранд. Мегӯянд, ки ҳар кас курпаашро дида по дароз мекунад. Мо наравем ҳам, вале дуогӯи чунин нафарон бояд бошем, ки теъдоди ин нафаронро худованд зиёд кунад, ки нафари камбизоату маъюбро дастгирӣ кунанд ва бархе аз ҷавонони мо ҳаракат кунанд, ки мисли инҳо шаванд ва ба якдигар нияти бад кардан ин кори хуб нест. Баръакс, бояд ки аз онҳо ибрат гиранд. ҳасад баъзеҳо ман нигоҳ мекунам ҳасад мебаранд. ҳасад ин худаш як захми ҷон аст. ҳасад ин ҳунари ҳисоб кардани баракатҳои дигарон ба ҷои неъматҳои шумост. ҳасад аз гуруснагӣ 1000 маротиба даҳшатноктар аст. аз ин рӯ мо набояд ки ба нафаре ки вай муваффақ шудааст ҳасад барем. ҳасад бурдан ин кори хуб нест. ҳам аз ҷиҳати ислом, ҳам аз ҷиҳати одамгарӣ бадтарин хислати инсон аст, ки ба касе ҳасад мебарем. ман аз худованди бузурги меҳрубон талаб мекунам, ки ҳамаи мардуми моро мисли ҳамин шахсон ба обрӯ бигардон, муваффақ кун, дар корҳояшон муваффақ шаванд ва ҳеҷ гоҳ рӯйхорию зориро набинанд ва дар хонаводаашон баракати худованд доимо рехта бошад.